ассалому алайкум бародаро ва хоҳарои азиз ва ба ҳамон касоне ки айни ҳол дар канали программ TG қарор доранд ва ҳамин видеороликро тамошо карда истодаанд. хуб дарси имрӯзаи мо бахшида мешавад ба массив, яъне дарси даҳум. хуб массив чист ва дар JavaScript кадом вазифаҳоро иҷро карда метавонад? массивҳо навъи додаҳо мебошанд ки метавонанд дорои арзишҳои зиёд бошанд. ба ибораи дигар тағйирёбандаи массив тағйирёбандае мебошад ки на як қимат мисли пештара, балки бисёр қиматҳоро дар як вақт дар бар мегирад. хуб мо чун пештара var гуфта, мисол var номи тағйирёбанда корбар ва қимати онро дохил мекардем. мисол 1998 санаи таваллуди корбар. анакунун мо метавонем дар як тағйирёбандаи корбар гурӯҳи қиматҳоро бахшем бо ёрии массив. хуб массивро асосан чӣ гуна эълон мекунанд? var корбар баробар номи массив new array гуфта эълон мекунем массивро new array дар дохили қавс қимати тағйирёбанда мебахшед қимати массив. мисол ман менависам ки шахрёр боз як теъдия эълон мекунам ки як қимат шуд, дуюм қиматаш боз як теъдия қимат эълон мекунем. яъне ки мисол мегирем масчо ҳамин қиматҳоро ака чоп мекунем. аввал як тояшро чоп мекунем. мисол документ write гуфта чун пештара номи тағйирёбанда корбар ва дар дохили қавсҳои кунҷӣ 0 яъне индекси тағйирёбандаро, яъне ҳол мо се тағйирёбанда эълон кардем ки дорои се индекс мебошанд. индексҳои массив аз 0 сар мешаванд. мисол шаҳрёр индексаш 0 программ TG индексаш 1 масчоҳ индексаш 2 мебошад. ҳозир мо 0 мондем. шаҳрёрро бояд чоп кунад дар браузер. навид мана хеле дистодед чоп шуд. барои хотири дуюмангиша чоп кардан як мемонем программ TG эълон мешавад. мана хеле дистодед чоп шуд. хуб анку барои хотире ки ҳамашро яъне ҳар сеша дар як ҷойагӣ эълон кунем менависем дар сатри оянда яъне документ write бо ёрии сикл эълон мекунем, яъне for гуфта for дар дохили қавс эълон мекунем I яъне интераксия. бо ёрии итератсия метавонем ҳамаашро чоп кунем. итератсия баробари 0 нуқта вергул итератсия хурд аз корбар дарозиш нуқта ленг яъне дарозии массив чӣ қадаре ки мебошад то ҳамонҷа эълон карда мегирад. I плюс плюс то охири массива гуфтани гап. хуб документ write ҷои як ва эълон мекунем ки I итератсия гуфтани гап. ҳамнавид мекунем ё мегузарем браузерба. мана хеле дистодед чоп кард. хуб ҳар се эълон шуде ки як диграш часпидагия. ина барои пробел партофта мобайни ҳамдигараш мо менависем ки ятавергулмонда сахраин карда мебинем чӣ хел чоп мешавад. мана шаҳрёр программ TG маст чоп. хуб чоп шуд. ин мегирем мисол як масъала мегирем барои хотири массив қатъи ҳал кардан, яъне ки массив фаҳмотар шавад. масъаламон чунин мисол мегирем ки корбар 5 ададро дохил кунад ва дар браузер ҳангоми 5 ададро дохил кардан бо ёрии хосияти prompt мисол барои мо ҳамон 5 ададро дарҳол бо массив индекси массивҳояш гирифта эълон кунад, яъне ки чоп кунад. барои хотири ин хай мана ман мегирам комментария мекунам. ин кор кард шудааст. комментарияно дар поён менависем.
мисол мана мегирем дилхоҳ тағйирёбанда ва мана бозам корбар гирам new баробар new array ҳолӣ бояд 5 рақамро корбар дохил кунад ва массивҳояшро дарҳол дар браузер чоп цикли for баробар I баробари 0 I хурд аз 5 бошад то 5 меброяд аз 5 боло намегирад яъне 5 маротиба аз мо бояд 5 адад дархост кунад prompt I плюс поён менависем ки номи тағйирёбанда корбар қавсои кунҷӣ I баробар prompt дар дохили prompt барои мо чоп кунад ки массиви плюс дар дохили қавс I плюси 1 бо плюс массиви 1 мисол 1 ё мисол 2 ё 3 ро дохил кунед. поёна ҳамин чиза чоп карданамон дар кора як сикли дига барои ҳамаашро чоп кардан эълон карданамон дар кора чихелек дар боло эълон карда будем for дар дохили қавс I баробари 0 I корбар нуқта length яъне дарозиш I плюс хуб дар поён ҳамин чиро document write қавс корбар қимати I мебахшем ман ябо сахранид карда браузер гузашта мебинем агар кодамон ҳама ҷош туғри бошад бояд кор кунад мана массиви якумро дохил кунед мана 1 массиви дуюмро дохил кунед 2 мисол мана массиви сеюмаш мегирем 9 массиви чорум мегирем 5 массиви панҷум мегирем 6 мана 1 2 9 5 мо 5 ададро дохил кардем ҳамашоне ки якҷоя омадагӣ барои хотири ҷудо кардани мегузарем инҷа плюси вербул сахранидаш мекунем ҳамавид кара мебинем 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5 массив дохил кардем. хуб бародарои азиз мана чӣ хеле дидед ин дарси хурдакак яъне ин ки маълумоти камаке буд ман дар бораи массив ба сами шумо расонидам. хуб вазифаи хонагӣ ҳамин вазифаҳоро иҷро кунед бо метавонед худатон дилхоҳ мисолро гирифта ба монанди манӣ мисол кор кунед ду та се та ду бор се бор ҳамин чи такроран иҷро кунед барои хотире ки аз ёд шавад ду бор се бор такроран аз ёд навиштан гиред. хуб хай то дарсҳои оянда ҳамин корҳоро кардан гиред. хуб дар дарси оянда бо ягон масъалаи дигара ҳал мекунем то ки барои шумо ягон чие дастрас шавад. хай то дарсҳои оянда.